Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама каса сиҳат, сарбаланд, хонавод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтарси. Бародарони азиз, мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Хулсанди, колхози Коммунизм. Мо ай ҳамин навора шурӯъ мерем а як сар буқаи шведӣ, ба хотири ҳамин стойкаи хубаш, беҳад молак, молаки базеба. Бародарон, ба хотири хушоги ҳамин мол навора сар кардем. Касоне ки дар канали мо мебинанд, поделиться кунед, подписаться кунед, яктаи лайка дареғ надоред. Иншоалло, ки наворҳои мо бар шумо, шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка дареғ надоред. Чанд пул гуфтӣ биқарака? Чандш гуфтӣ баъд? 16 карда, ман 17 гуфтам, 16 каб. 17 000 гуфтӣ, 16 000 карда надодиш. Яъне 17 000 мега ака, 16 000 карда надодаш. Камтар муомилааш буд, ягон чи болотарша меташ. Лекин мола моли нағзе, стойка хубам дорад, даст пои хубам дорад, ғалсак мола. Пас пешаш ягай, гардани хуб, стойка ҳама дар ҷоша. Бародари азиз, наворҳои мо бар шумо, бародарам, ки шумо айнах навои мол бохабар шем. Бародари азиз, фақат наворе мекунем, ки шумо бубинед, як чи баҳравар чи. Бародарони азиз, хушну тамошо кунед, иншо ки навора давом метиҳед. Бародарони азиз, як сар бақачаи ёшак и яксола ҳам шудаги, хеле хеле шуд, ҳафт ҳашт моҳ сола шуд. Хай, беҳад молаки базеб, сорти хуб, даст пои ғафс дорад. Чанд сум гуфти, акайра? 13 ҷои пулгириша худат хел 14 гуфта, 14 мегӯ, чанд мегӯ? Бародари азиз, ҳамина 13 000 мега, пул гириша. Бародар, ягон чизи хушу тамошо кунед. Хай, пароди мола бетариф, ба тариф ҳам меарза. Бародари азиз, қафои мола тамошо, як парод боша, моли ғавс, 7 моҳа гусала. Яка мега, ки 7 моҳа шида, 7 моҳа буд кард. Беҳад моли хаш, моли хуби хуб будааст. Бародари азиз, як сар ғанаҷина, ки беҳтарин, 8000, 8500 мега, 74 бозор расидааст, надодаш. Мега, мебарам, бор кард. Беҳад ғанаҷина, ки базебай, попари хуб бугардаиса, стойка хубам дорад. Як сар дар мола зебак мол будааст. Рақамо телефонтам гу. 907 78 88 06. Бародарони азиз, касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, занг бизананд, харидор кунанд. Мол мера ба тарафи шаҳри Бохтар. Мол моли базе, ба ҳақиқат гусала ёша гусала. Касе мол куна, ин залал намена, иншолло, ки беҳтарина беҳтарина шуд. Ин сар буқача 13,5 ҳазор мегам, муомила дорад. Бозор чанд карида? 12 000 кардан надодам ин мола. Бародарони азиз, ҳар неми ё ғинаҷинака немиша, 8500 мегам, муомила дорад. Ғинаҷинаки содираки хуба. Уша чанд пул гуфтӣ? Иша 7 сум мега, иша мола базе бизад. Ягон нақшон кардан ёро? 58, 59 кардан. Иша чӣ? 72, 73 кардан. Моло ҳарчу молакҳои нағза, камтар харобанд, молои алафхӯр молам. Бародарони азиз, базебак мол басаре, стойкаи хубам дорад. Подписчикони азиз, на бо ясар буқача мусалаи мешидания, базебак мол буда. Астағфирулло, бачаҳо, ғинаҷин будааст, ранги буқай. Бовар кунед, худованд таки ғинаҷин шикаста, ранги буқачаи шведа. Хуш тамошо кунед. Чанд пулш гуфтӣ, бародар? 8500 мега, муомила дора. Бозор чӣ пурсӣ? 7500 кардан. Базари стойкаи хуб, базебандор тамошо кунед. Бовар кунед, ғинаҷине ки ранги буқа, стойкааш ҳамаш ранги буқача. Ғинаҷинаки беҳтарин мусалача фасона, 6500 мега, муомила дорад. Ягон нақш пурсидан ира? 5000 кардан надодам. Баъзе ба ғинаҷин аст, соки беҳтарина, ғинаҷинак попардори хуб. Ин аз сар буқача дига. Бародарони азиз, барои боқидан. Бародар, чанд пул гуфтӣ ира? Чандш мегӯй? 11 мегӯй. Бозор чӣ пурсӣ? 11,5 ҳазор мега, 10,5 ҳазор кардан надорад. Светаш сирф молак барои масъала меша, молаки нағз, молаки тоза, моли алафхӯр. Анаира моли базебари, бародари азиз, 11,5 ҳазор мега, муомила дорад. Бозор чӣ пурсид, якта? Бозор 10,5 ҳазор то 10 700 сум кардан, сар 10,5 кардан, 700 кардан, дубор 10,5 ҳазор пурсидестан. Мола молати кочабуланди соз будан. Як саб қачага барои боқидан 12 000 мега, муомила дорад. Чанд пул бозор пурсид? 11 000 кардан, надода, камтар муомилаш монда. Ай холи танг ай бу. Ина як сар буқачага, буқача нағз барои боқидан, бародарон. Мол ёшак мола. Чанд пул гуфтира? 11,5 ҳазор. Бозор чӣ пурсид? 11,5 ҳазор мега, бозор ай 10 то 10 накарда. Мол молаки назар гӯштора кам буда, моли назар сафои мола тамошо кунед. Бародарони азиз, ҳамин нарх наро интересовать кунам. Имрӯз камтар нархи мол хиёл мекунем, ки камтар арзон шуда. Як хелаш арзон шуда, ҳамаш не подряд, лек хеле назар ӯ ба ӯ бозора фарқият кесайдан, камтар арзонтар буд ҳамин рӯз. Мол молаки нағз дорем. Ина, бародари азиз, бо як сар буқачага барои боқидан, молаки покистора, моли ғаз. Чанд пулаш гуфтӣ? 12 000 мегӯ, бо муомилаи хуб дорам. 12 000 мега, муомилаи хуб дора. Бозор ягон чи пурсида ки, ягон чи кард нагнихи навоши. 12 000 мега, муомила дора. Бародари азиз, молака молаки нағз аст. Ин мола молаки нағз аст. 13,5 ҳазор мега, 12,5, 12 600 кардаи санада, камтар мега муомилаш монда. Ин мола моли базебак буда, сорчан соти хубда, моли объёмный дароз, мол дарозаки хуб буда. Баъзе қачо калта мешавад, мол объёмаш дарози хушрӯ буда. Инаки ина бихай фасонак хушрӯ, стойкаи базебам дора, свеча нигах, моли мастак. Чанд пул гуфти ҷанира? 11,5 ҳазору, 11,5 ҳазор. Ягон чи пурсиданаш? 10,5 ҳазор карда надан. Мол моле ки ба стойкадори хуб аст, базеба қафои мол стойкашам стойкаи хуб аст. Ин барангиш чанд сума? Ишам ҳамиш ҳарчи яҷуян ё ишам зур дар ки моли почабалани фасон, стойкаи хуб. Иша ягон нарх пурсидан? Ишам 10,5 ҳазор карда надан. Ҳарчи молакҳои базеб ҳастанд. Чанд пула ғанаҷини дакак сафар? 11,5 ҳазор мега, муомила дорад. Чанд сумаш кайсан ина? Як нӯш канад. Нақш айсар бунда яла мембири фурӯши шох як қимат қапиданда ин. Чанд додӣ? Мол мол базебака, 11,5 ҳазор мега, муомила дорад. Ёли ба кайфи шӯхиш ҳеч ча нафаҳмида истасин, бо молша натарсин. Моли базеб дорӣ барои бастан ғунаҷин. Бародарони азиз, ғунаҷини попардор. Агар молам кун, моли беҳтарин меша. Беҳад стойкаи хуб дорад, моли базеб. Чанд пулаш гуфтида? 10,5 ҳазор мега, муомила дорад. Қафои моро тамошо кунед, нишон ки моли беҳтаре, чошпари сафеди базебам дорад. Бозор чӣ пурсид? 93 авре писа, сар 9,5. Саҳар 9,5 ҳазор кол бо 93 пурсид. Молак ки молаки базеб аст, молаки хушрӯ. Бародари азиз, анами 8200 сомон савдо шуд. Ғунаҷинаки базебак буда. Анами мола моли базеби хушрӯ будааст. 12 800 сум карда мега, надодам. Моли базеб, моли хушрӯ, моли базебак. Ҳақиқат моли хушрӯ ки 12 800 сум да надодаиш. Бародарон аз, 12 800 сум карда надода, камтар муомилаш монда. 4 моҳа буғизай мега соҳибаш, 4 моҳа буха мондаги. Бародаре ки харида мега, ки 4 моҳа буғизай соҳиби фурӯхтагӣ. Ба ин бародарам хеле гуфтам, мол моли нағз, ки свеча свет хуб ва мол моли базе ба ҳарф. Барои мол кардан касера мол кунад, ин мол залал намедиҳад. Рақамҳо телефон та бигӯ. 880 48 13 48. Бародарон аз, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Мол агар ғиш аниқ шидаги бошад, мол малак хуба. Касерам ки мол қафои мола тамошо кунед, беҳад мол хуба, чочпари хубам дорад, халтасина хубам шурӯъ ки чочпариш. Мол моли базеба, ҳама шароиша тамошо кунед, моли алқадори хуба. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидор кунед, шумо муомилаи хуба мекунад. Бародарон, дар ҷома бо шумо худо то навора ёда. Худоҳофиз. Дар ҳаққи ҳамаи бачакҳои ғарибу мусофир дуогӯе, ки Худованд Парвардигор баракат дар касби кор, ҳаёти зиндагӣ, ризқи рӯзишон насиб карданд, ризқи ҳалол омадани дори падару модар, зану фарзандаш насиб рӯзига. То наворҳои оянда, худоҳофиз.